Rajabali Ibroni. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Mehrbonjon barodar aziz, salomati, zindagi, ahvolu hamma xuba, hamma tinjay. Rahmat barodar, shuma naz al-bayt, hamma tinch. Xudo ra shukr, alhamdulillah. Barodar aziz, nazdi khudit baroy yak kor omadam. Ay dast mum bia barodar aziz bu jonudi, chi bane? Barodarjon модара кам-кам азаш гирифтага, мошини худам ростига вайрон шудага, умуман имконияти соз карданашам нест. Омадам ки модара балниса бурдан дар кор. Агар имконият дошта боши бародар, ба ин мошини худат модара то балнисара бубари, бо мо дар хизматем, бо дар паҳлутем бародарҷон. Дуруст бародар азиз, гап дар мошини ма мебарам. Лекин мошин мози вайрон ай. Мошин ма моторш проблема дора, балонош проблема дора. Олай ҳама ин имрӯз бо коробкаш намуд, ҳатто як қадам рафта наметавонем. Ба ҳамин хотир бародар азиз, узри зиёд бахшиш, ма кори шумо буд карда наметавонем. Ҳеҷ гап надорам меҳрбонҷон. Ҳазор раҳмати калон бародар, худованд дар корот барор кунад. Раҳмат. Салом бародар. Ва алайкум ассалом. Бародарҷон, ҳамин рӯз мада 10,000 сомон дар кор аст. 10,000 сомон? Бале. Тамом, ҳа ҳатман пайдо мекунам ё. Ҳаётум биромад. О, ҳаёт. Ҳичи не мошина шак дестам. Эй, баъди 10 дақиқа мерасам, баъди 10 дақиқа дар пешт мешам. Фарқ надора, норакдаи, даштиҷимдаи, рӯйкашдаи, ҳамин чашмата биҷиқ бикшома дар пештам. 10 минут дар пешт дар мешам. Нав қариб тамом кардестам. Тамом. Меҳрубон. Бародари азиз, бахшиши зиёд та ма пул пурсида будӣ, ман ин пула барои ту тайёр карда будам. Фаромӯш кардам ки дар ту биспорам. Ина пули гуфтагит бародарҷон. 1000 бор бахшиш барои дер карданам, барои мақсад фаромӯш карданам, 1000 бор бахшиш. Меҳрубонҷон, як чӣ мегӯм бародари азиз, фаромӯш накар. Шарт нест инсон чашми калон дошта боша ё ин ки чашми хурд. Мо одамоеро мешиносем бародар, куранд, нобиноанд, умуман намебинанд. Не ки меҳру муҳаббата, рафоқата, садоқата, одам одамгарира 100% мебинанд, мефаҳманд. Rajabali Ibroni. دوستان عزیز، این ما اینترنت مگزین خود را کشیدیم. شما میتوانید تمام اکسسوارهای تلفن‌های موبیلی را فرمایش دهید. از قبیل ناوشنیک، زاریادنیک، پاور بانک، تلفن‌های موبیلی و اینچنین ساعت‌های دستی از شما فرمایش دادن، از ما به تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان برده رساندن. رقم‌ها در زیر ویدیو نشر شدند. Rajabali Ibroni. سلام علیکم برادر عزیز. برادرجان زن فرزندم در خونه گشنه، حتی نون خوردن ندارن. اگر امکانیت داشته باشین برادرها یگان پولم بتین، اقلا نون خوردنی بخرم ببرم چون برادرها. ҳазор раҳмат акаҷон. худованд аз шумо розӣ боша. як тона сад кина ака. Яка. Ина ман ҳар рӯз мебинам. Я, турай. Меравам пула бояд намедодӣ. Мерава арақ мехӯрам, мерава сигарет мекашам. Бояд намедодиш пула. бародар, як дақиқа. бародар, гӯш кун. пуле ки додамат барои худат сарф кун. ана ин пулро барои оилаат сарф кун. Rajabali Ibroni.